ҳамада осон нестай пешрави мурадидан ман мегум ягон ҷои безебӣ надора ҳаёта хандидан вақте ки дорум ҳақиқа ватани зебо дар кӯчаҳо одамо дар озодӣ ту бояд гардӣ бепарво дуруст пас бренди ту интихоби ҳамватан касе мешафа бӯи атри тоза дар бадан либосои закасной дуқува запасной неки сар боша хидаш миялой андешаи нағз дар сар ба ҷайб даромади хуб бахши реклама дар шабакаи сафина нево да ютуб бумувури нафарои бедиплом беҳисоб брат брендои ватанера мардум интихоб кард агар бори ту монд бозорда агар намеёви харидорта агар фикр кунӣ тиҷората бандӣ шояд реклама намераса гарангӣ соҳиб кор дар и бозор қавииро давому ҳир бош оби соф дар шиноварӣ оби лой дар тамоҳӣ гир бош соҳиб кор дар и бозор қавииро давому ҳир бош оби соф дар шиноварӣ баъди борон оби лой дар моҳӣ гир бош генри форд мегӯяд агар ман гӯш мекардим одамора то зира мехостам бидан савори асп одаме ки надора хоҳиши кора мефораш ки тарам бикунӣ кайфи ғайбата касб мада хубӣ карда наметонӣ нарас ҳаёт ма ки таърихи инсонҳои муваффақ дар ёд май дар ҷумҳури ҷавонон доран умеде ки фарҳанг ватан барои хоҳиши дили ӯ даст ёрад ту низ метонӣ бошӣ фаъолтарин мисли як соҳибкори донову моҳири сарзамин не ки ҳеҷ вақт накӯ фикри қафо гаштана фақат дон ки дасти бахил доим ҳаст дар кашталат агар бори ту монд бозорда агар намеёви харидорта агар фикр кунӣ тиҷората бандӣ шояд реклама намераса гарангӣ соҳиб кор дар и бозор қавииро давому ҳир бош оби соф дар шиноварӣ оби лой дар тамоҳӣ гир бош соҳиб кор дар и бозор қавииро давому ҳир бош оби соф дар шиноварӣ баъди борон оби лой дар моҳӣ гир бош